ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати хабар ва студия марказии телевизиони варзиш манзуратон мегардонем. Дар студия Шаҳром Каримзода. дар рӯзи дуюми мусобиқаи байналмилалии Гран-при Душанбе ҷудокорони тоҷик дар вазнҳои 73 ва 81 кг миёни мардон ба дастовардҳои арзанда ноил гардиданд. боиси хушнудист ки финали ин вазнҳо сирф тоҷикӣ шуд. Шодмон Ризоев ва Сомон Маҳмадбеков барои нишони тиллои вазни 81 кг ва Беҳрӯзи Хоҷазода бо Маҳмадбек Маҳмадбеков барои соҳиб шудани медали зарини вазни 73 кг ба ҳам омаданд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар рӯзи дуюми мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гран-при Душанбе 2023 рақобатҳо дар вазнҳои 73-81 кг миёни мардон ва 63-70 кг миёни бонувон сурат гирифтанд. дар вазни 73 кг Абубакр Шеров рақобатро аз даври дуюм бо варзишгари рус Руслан Головач шурӯъ намуд, вале Абубакр аз худ маҳорати воло нишон дода натавонист ва дар ҳамин ҷо ҳунарнамоиро хотима дод. Маҳмадшариф Наҷмиддинов ҳам рақобатҳоро аз даври дуюм шурӯъ кард. ӯ дар ин марҳила бо Адам Стадольский аз Лаҳистон нерӯ санҷид. дар ин рақобати бисёр ҳассос Муҳаммадшариф Наҷмиддинов барои истифодаи усули нодуруст шидои сеюми худро гирифта дар ин набард шикастхӯрда эълон шуд. намояндаи дигари Тоҷикистон дар ин вазн Мирзо Ҷамил Рамазонов ҳарифи якуми худ Ҷавоҳир Сапаров аз Ӯзбекистонро мағлуб кард. дар даври дуюм Мирзо Ҷамил бо намояндаи Марокко Ҳасан Доукали дастбагиребон шуд. дар ин нерӯсанҷӣ Рамазонов барои вайрон намудани қоида хансуки маке гирифту баромадро ба анҷом расонд. Беҳрӯзи Хоҷазода бошад аз аввал то охир маҳорати баланд нишон дод. ӯ рақиби якуми худ аз кишвари Қазоқистон Оразгелди Ураловро ноком кард. дар даври сеюми Гран-при Беҳрӯз Хоҷазода бо дорандаи нишони тиллои бозиҳои Олимпии 2020 дар рақобатҳои даставӣ намояндаи Фаронса Гийом Шен рақобат намуд. ин сабқа то Голден Скор тӯл кашид. дар лаҳзаҳои тиллоӣ довар ба Гийом Шен шидои сеюмро дод. Беҳрӯз Хоҷазода ба даври чорякниҳоӣ баромад. дар даври чорякниҳоӣ Беҳрӯз Хоҷазода муқобили варзишгари мексикоӣ Гилберто Кардоса дастбагиребон шуд. Беҳрӯз чусту чолокӣ нишон дода нахуст дар бахши кор дар замин ҳарифи худро 14 сония дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошт ва зари кор кард. сипас як бори дигар ва зари дарёфта бо имтиёзи иппон пирӯз шуд. дар даври ниманиҳоӣ Хоҷазода бо ҷудокори озарӣ Иброҳим Алиев ки дорандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон аст нерӯ санҷид. Беҳрӯзи Хоҷазода дар рақобатҳои муқаддамотӣ хеле хуб дурахшид ва мухлисонро шод гардонд. Беҳрӯз Алиеви озариро бо як ҳунари бисёр баланд мағлуб кард. рӯзи дуюми рақобатҳои мусобиқаи Гран-при Душанбе муддатҳо дар хотири ҳаводорони ҷудои меҳан зудода нахоҳад шуд, чунки дар ин рӯзи нерӯсанҷиҳо паҳлавонони мо бо ҳунарнамоиҳои дидании хеш ҳаводорони ватаниро шоду масрур гардониданд. Беҳрӯзи Хоҷазода ва ҷудокори тоҷиктабори тими ҷудои Федератсияи Русия Маҳмадбек Маҳмадбеков ки дар ин мусобиқа ҳамчун варзишгари бетараф баромад кард, дар категорияи вазни то 73 кг бо сарафканда кардани кулли ҳарифони хеш ба финал баромаданд. рақобати ин ду ҷудокори тоҷик ҳатто 30 сония ҳам давом накард. дар аввалин расишҳои худ Маҳмадбек Маҳмадбеков бо як зиракии тамом Беҳрӯзи Хоҷазодаро ба тахтакуш хобонда медали тиллои вазни то 73 кг-ро ба даст овард. Беҳрӯзи Хоҷазода бошад аввалин нишони хешро дар мусобиқоти муҳташами ҷудо ба гардан овехт. қобили зикр аст ки ин дуюмин бохти Беҳрӯз муқобили Маҳмадбек Маҳмадбеков дар мусобиқоти сайри ҷаҳонии ҷудо мебошад. аввалин нерӯсанҷии ин ду ҷудокор дар Гранд-слами Улан-Батор иттифоқ афтода буд. медалҳои биринҷии вазни мазкурро Хилберто Кардосо аз Италия ва Бенҷамин Аксуси фаронсавӣ ба худ ихтисос доданд.
дар вазни 81 килограмм Сомон Маҳмадбеков рақобатро аз даври дуюм шурӯъ кард ва дар ин марҳила бо намояндаи Узбекистон Ҳикматулло Тураев даст ба гиребон шуд. ёдовар мешавем ки Ҳикматулло Тураев дар ин майдондорӣ бо гирифтани 3 шидо шикаст хӯрд ва Сомон бошад ба даври сеюм баромад. дар даври сеюми гран-при Душанбе Сомон Маҳмадбеков намояндаи Муғулистон Болор Очир Герелтуяро мағлуб кард. дар сонияи 42-юми майдондорӣ Сомон Маҳмадбеков тавонист ки имтиёзи ипон соҳиб шуда рохати марҳилаи ниманиҳоиро ба даст биёрад. дар даври ниманиҳоӣ Сомон Маҳмадбеков бо Гиакомо Гамбаи итолиёвӣ сабқат кард. Сомон дар ҳолати мусоид ҳарифи худро дар ҳолати осаи коми нигоҳ дошта ва зари дарёфт ва то охири вақт ин бартарии худро нигоҳ дошта ба финал баромад. намояндаи дигари Тоҷикистон Шодмон Ризоев дар даври якуми гран-при ҳарифи худро аз кишвари Австралия Деридер Мартенро дар 11 сония бо партофти хеле зебо мағлуб намуд ва ба даври дуюм роҳ ёфт. дар даври дуюм ҳам Шодмон Ризоев ғалаба кард. ин дафъа ҳарифи ӯ аз кишвари Баҳрайн Аскарбей Гирбеков буд. Шодмон Ризоев ҳарифи баҳрайнии худро низ бо усулҳои зебо шикаст дод ва бо дарёфти ипон роҳи худро ба даври чорякниҳоӣ ҳамвор кард. дар даври чорякниҳоӣ варзишгари тоҷик бо намояндаи Фаронса Тиз Гнамиен ба татами баромад. аллакай дар лаҳзаҳои аввали сабқат ҷудокори мо тавонист ки имтиёзи ипон дарёбад ва бо сари баланд ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёбад. дар даври ниманиҳоӣ Шодмон Ризоев бо тип Грамков аз Олмон нерӯсанҷӣ намуд. Шодмон Ризоев бо партофтҳои зебои худ мухлисонро шод кард ва ба финали Гран-при Душанбе 2023 дар вазни 81 килограмм баромад. дар вазни 81 килограмм зури бозии ҳеҷ касе ба ду таҳмтани тоҷик нарасид. Сомон Маҳмадбеков бо шикаст додани Ҷакомо Гамбаи итолиёӣ ва Шодмон Ризоев бо аз садди роҳ дур намудани Тим Грамков аз Олмон як финали тоҷикиро дар ин рӯзи рақобатҳо ба мухлисони ватанӣ ҳадия намуданд. махсусан Шодмон Ризоев дар ин рӯзи рақобатҳо яке аз дурахшонтарин ҷудокоре буд ки бо партофтҳои диданӣ дар дили ҳамагон хона кард. рақобати Шодмон ва Сомон хеле шадид ва диданӣ сурат гирифт. бо сабаби он ки ин ду ҷудокори бо маҳорати меҳан аз ҳунару маҳорати якдигар хеле хуб огаҳ буданд, мушкил буд иҷро кардани ин ва ё он ҳаракати имтиёзовар. довари рақобат бошад то интиҳои вақти асосӣ ба Шодмон Ризоев 3 дафъа корти зард нишон дод ва дар ин финали тоҷикӣ Сомон Маҳмадбеков дасташ боло гардид. ин аввалин нишони Сомон Маҳмадбеков дар мусобиқоти гран-при мебошад. 3 моҳ пеш Сомон дар гранд-слами Тошканд ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфта буд. медалҳои биринҷии вазни 81 килограммро бошад Иброҳим Кейта аз Фаронса ва Эндре Эгутидзеи Португалӣ ба даст оварданд. медалҳоро ба ғолибон раиси Федератсияи ҷудои меҳан Исмоили Маҳмадзоир тақдим намуд. ҳамин тавр ҷудокорони тоҷик дар рӯзи дуюми мусобиқаи гран-при Душанбе 2023 ба гирифтани як нишони тилло ва 2 медали нуқра мушарраф гардиданд. ҳамзамон имрӯз дар миёни духтарҳои ҷудокор як намояндаи Тоҷикистон Мавлуда Одинаева болои татамӣ баромад. ҳарчанд Мавлуда рақобатро хуб шурӯъ кард, аммо дар идома ба натиҷаи дилхоҳ даст ёфта натавонист. натиҷаи рақобатҳои ин варзишгари тоҷик ва дигар иштирокчиён дар гузориши ҳамкорони мо. дар рақобатҳои вазни 63 килограмм миёни бонувон варзишгарбонуи Тоҷикистон Мавлуда Одинаева дар даври аввал бо варзишгари Муғулистон дар Ханбатбая Эсуэ рақобат намуд. Мавлуда дар даври аввал бисёрам ҳунари хуб нишон дода бо 2 ва зари намояндаи Муғулистонро шикаст дода бо як эътимоди хоса ба даври дуюм баромад. аммо рақиби Мавлуда дар даври дуюм намояндаи Австрия Крсакова Магдалена маҳсуб мешуд ки дар сонияҳои аввали қувозмоӣ бо усули нигоҳ доштани рақиб дар замин ба шикаст муваҷҷеҳ шуда аз идомаи рақобат маҳрум монд. ҳамин гуна дар финали ин вазн намояндаи Хорватия Крисито Катерина дар финал бар варзишгарбонуи испанӣ Падила Герора ғалаба ба даст оварда барандаи нишони тиллои гран-при Душанбе 2023 гардид.
Марко Пино, хонуми 29 солаи фаронсавӣ, дар рақобатҳои вазни 70 килограмми Гран-при Душанбе нишони тиллоро ба даст овард. Пино дар рақобати даври ниҳоӣ бар Саверайская Катажина ғалаба ба даст овард ва ҳамин тавр намояндаи Фаронса дар соли 2023 дуюмин нишони тиллои худро аз мусобиқоти байналмилалӣ соҳиб гардид. қаблан Пино дар Гранд-слами Тел-Авив низ барандаи нишони тилло шуда буд. дар ин вазн мақомҳои сеюмро Бука Лорина аз Косова ва Петерсон Полард Келли аз Британияи Кабир соҳиб шуданд. бахшида ба таҷлили рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 1 оид ба гимнастикаи бадеӣ мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардид, ки шумораи зиёди дӯстдорони ин намуди варзишро ба ҳам овард. тафсилоти бештар дар сюжаи навбатӣ. дар муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 1 оид ба гимнастикаи бадеӣ бахшида ба таҷлили рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба гимнастикаи бадеӣ роҳандозӣ карда шуд. сароғоз бо иштироки роҳбарияти муассисаи мазкур маросими ифтитоҳӣ сурат гирифт ва баъдан кӯдакони 6 ва 7 сола ҳунарнамоии инфиродии хешро ба намоиш гузоштанд. бо садо додани усуле аз ҷониби тарбиятдиҳандаҳо тарбиятгирандагон бошанд, бо маҳорати баланд ҳаракату усулҳои намуди зебои гимнастикаро ба намоиш мегузоштанд. дар баробари ҳунарнамоҳои инфиродӣ ҳамчунин иштирокчиён ҷуфт ва бештар аз ин шуда баромадҳои омоданамудаи хешро ба маърази тамошо мегузоштанд. тоҷикистони азиз дар ҷаҳон аз рӯи нишондиҳандаҳои синни сол яке аз давлатҳои ҷавон ба ҳисоб рафта, имрӯз 35% сокинони мамлакатамонро кӯдакони наврасон ташкил медиҳанд. онҳо бошанд таҳти ғамхории доимии давлат ва ҳукумати мамлакат қарор доранд. зеро тоҷикистон тибқи конститутсияи худ давлати иҷтимоист ва барои ҳифзи иҷтимоии кӯдакони наврасон вазифадор мебошад. инчунин ҳамаи кӯдакони мамлакат узви соҳибҳуқуқи ҷомеа буда барои табобат, таҳсил ва фароғат ҳуқуқи комил доранд. танҳо набояд фаромӯш кард, ки барои рушди ҳаматарафаи кӯдак ва инкишофи ҷисмониву зеҳнии вай фазои орому озод, муҳити пурмуҳаббат ва эҳсоси ғамхорӣ нисбат ба ӯ лозим аст. ояндаи ҷомеа дар дасти кӯдакони имрӯз мебошад. фардо ба воя расида ҷомеаро идора мекунанд. роҳбарияти мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 1 оид ба гимнастикаи бадеӣ низ ҳамасола бо роҳандозии чунин мусобиқот ҳаваси иштирокчиёнро бештар менамоянд. мусобиқа то интиҳои рӯз давом кард ва бо иштироки масъулини бахши варзишии пойтахт маросими ҷоизаспорӣ сурат гирифт. ба ғолибони ҳамаи намуди барномаҳо медал ва ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. инҷо барномаи тилотии хабар ба анҷом мерасад. хайр, тансиҳату хонобод бошед.